русия як зинаи дарёфти шаҳрвандиашро барои хориҷиҳо аз байн бурданист ки ҷараёни дарёфти шаҳрвандии ин кишварро осон мекунад. Владимир Путин раиси ҷумҳурии Русия амр дод ки иҷозат барои ҳаққи иқомати муваққат ва ё РВП бекор карда шавад. ҳар сол ҳазорҳо муҳоҷири кории тоҷик дар Русия шаҳрвандии ин кишварро мепазиранд ва муқими ин кишвар мешаванд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулло, салом. Ва нахуст бигӯ ки ин амри Путин кай содир шудааст ва оё маълум аст ки кай дар амал иҷро мешавад? Салом Шаҳло. Президенти Русия Владимир Путин амр додааст то иҷозат барои ҳаққи иқомати муваққат ва ё РВП-ро комилан аз байн баранд ва ба муҳоҷироне ки мехоҳанд дар Русия зиндагӣ кунанд якбора ҳаққи иқомати доимӣ ва ё вид на жительство ва ба дунболи он бо тартиби сода шаҳрвандии Русияро бидиҳанд. То кунун муҳоҷирон маҷбур буданд аввал РВП бигиранд ва фақат баъди чанд соли он барои иқомати доимӣ ва ё санади вид на жительство дархост бидиҳанд. Матни комили ин дастур дар сомонаи расмии Кремлин рӯзи 6 март ба нашр расидааст ва аз ин матн бармеояд ки ин тағйиротҳо дар қонун бояд то соли 2021 амалӣ шаванд. Абдулло, ангезаи аз байн бурдани РВП ва судатар кардани ҷараёни додани шаҳрвандии Русия дар чист? Шалот дар матни дастурҳои Путин гуфта мешавад ки бархе аз муҳоҷирон ба хотири раҳо шудан аз санадҳои муҳоҷират аз қабили патент РВП мегиранд ва дар асл ҳадафашон муҳоҷирати муваққатии корӣ аст. Гуфта мешавад РВП барои онҳое ки шаҳрвандии Русия гирифтаниянд як монеаи нозарури бюрократия аст. Зоҳиран Русия дар пасманзари вазъи ногувори демографӣ ва камбуди нерӯи корӣ мехоҳад аз ҳисоби кишварҳои пасошӯравӣ аз ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистон шумораи шаҳрвандони худро ва ҳамчунон нерӯи кориро дар дохили кишвараш бештар кунад. Фаҳмо Абдулло, аммо барои ҳукумати Тоҷикистон чунин иқдоми Кремлин чӣ паёмаде дошта метавонад? Тоҷикистон то кунун даъватҳои Кремлин барои пайвастан ба иттиҳоди иқтисодии Авросиё як созмони зери назарашро напазируфтааст. Акнун дида мешавад ки Кремлин аз роҳи дигар шаҳрвандони Тоҷикистонро ба худ моил мекунад. Як паёмади ногувор ин аст ки вақте ҳар чӣ бештар сокинони Тоҷикистон шаҳрвандии Русияро мепазиранд, онҳо бо аҳли оила ба Русия мекӯчанд ва албатта камтар ба Тоҷикистон пул мефиристанд. Дуввум, фирори мағзҳо ва ё раванди кӯчиши мутахассисон аз Тоҷикистон ба Русия боз ҳам авҷ мегирад ва коршиноси ҳамсӯҳбати мо медонад ки чаро. ин вид на жительство онҳоро аз ихроҷкунӣ аввал, дуюм аз пардохти гаронбаҳои патент халос мекунад, вале як чизро бояд ба назар гирифтан дар кор ки дар сурати доштани иҷозати ҳаққи иқомати доимӣ дар баробари шаҳрвандони Русия бояд ки андоз пардохт кунед ва қисми зиёди ин андозро худи корфармо пардохт мекунад. Бинобар натоиҷи нуфусшумории соли 2010 дар Русия беш аз 250 000 нафар тоҷиктаборон доимӣ зиндагӣ мекунанд. Аммо дар ин муддат шумори онҳое ки шаҳрвандии Русияро пазируфтанд ба маротиб бештар шуд. Бинобар иттилои охирони расмӣ аз Русия, танҳо дар соли 2018 беш аз 35 000 нафар тоҷикистониён шаҳрвандии Русияро пазируфтанд. Миёни Тоҷикистон ва Русия созишномаи душаҳрвандӣ амал мекунад ва тоҷикон бидуни даст кашидан аз шаҳрвандии худ ҳақ доранд шаҳрванди Русия шаванд. Сипос Абдуллои азиз барои маълумоти муфассал. Ташаккур.